дар донишкадаи политехникии донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд фестивали шаҳрии садранги Чакан бо иштироки муовини раиси шаҳри Хуҷанд Фирӯза Нуруллозода баргузор гардид. Мақсади асосии баргузории фестивал баланд бардоштани эҳсоси ватандӯстиву хештаншиносӣ, ифтихори миллӣ, арҷ гузоштан ба таъриху тамаддун, фарҳанг, расму оинҳои миллию мардумӣ ва муаррифии санъату ҳунари волои халқи тоҷик дар арзаи байналмилалӣ ба ҳисоб меравад. Лицеи касби хизмати шаҳри Хуҷанд донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкори Тоҷикистон ҳастам. Ман ҳунарманд, гирандаи гранти шаҳри Хуҷанд ҳастам. Ман якчанд ҳунарҳои сӯзанидӯзи дастиро омода кардам. Таксариҳо, куртаҳои миллӣ бо дӯхтани дастидӯзӣ, ороиши дастидӯзӣ ва сумкаҳо, ороиши сумкаҳо. Аз озмун мо мехоҳем ки ҷои намоёнро ишғол намуда номи Лицеи байналмилалии соҳибкори Тоҷикистонро баланд бардорем. Дар ин озмун зиёда аз 10 дарроҳони соҳибтаҷриба иштирок намуда ҳунари худшро пешкаш намуданд. Фестивал аз рӯи 6 бахш аз ҷумла намоиши қадимаи Чакан, либоси кӯдакона, рӯзмарра, маросимӣ, расмӣ, ҳамчунин навъҳои гуногуни гулдӯзӣ, сӯзанидӯзӣ, тоқидӯзӣ иборат буд. Дар ҳақиқат садранги Чакан ин хеле як озмуни ҷумҳуриявӣ мебошад, барои он ки садранги Чакан, барои чи садранги Чакан мондаанд? Садранги Чакан, сад ранги ҳамин Тоҷикистон, гулҳо, ҳама тарафа табиатро гирифта ба ҳам як ҷамъ оварда ба Чакан оварданд. Беҳтарин иштирокчиёни фестивал аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр бо дипломҳои дараҷавӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида мешаванд. Ман шаҳри Хуҷандро муаррифӣ мекунам. Ман тарроҳ дизайнер. Ман гирандаи гранти раиси шаҳр ҳастам. Дар ин касбам бисёр сол аст ки ман машқ мекунам, кору фаъолият мебарам. Ман имрӯз дар ин намоиш, дар ин фестивал куртаҳои худамро намоиш медиҳам ки вай бо нақши Чакан иҷро шудааст. Ғолибони озмун ба давраи вилоятиро хатм меёбанд. Ҳамчунин дар фестивал аҳли санъаткорон бо қироати суруд табъи ҳозиринро баланд намуданд.